Додгоҳе дар Покистон 10 марди даст дошта дар ҳамла ба Малола Юсуфзайро дар як ҳодисаи соли 2012 ба ҳукми абади зиндон маҳкум кард. Додгоҳи зидди террористии вилояти шимолу ғарбии Хайбар Пахтунхуа ҳукми худро рӯзи 30 апрел эълон кард. Додгоҳ гуфт, ки маҳкумшудаҳо бо гурӯҳи Таҳрики Толибони Покистон иртибот дошта, дар як амалиёти муштараки сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи ин кишвар сентябри соли 2014 боздошт шуданд. Баъди ҳамлаи мусаллаҳона ба духтари мактабхон ва фаъоли ҷамъиятӣ Малола Юсуфзай сиҳатии ӯро дар касалхонаи Инглистон барқарор карданд ва худи ин духтари 17-сола барои талошҳояш дар пуштибонии таҳсили духтарони покистонӣ ба ҷоизаи сулҳи Нобел мушарраф шуд. Ва ҳоло дар як суҳбат бо Муҳаммадамин Мудаққиқ, раиси бахши покистонии Радиои Озодӣ ё Радио Машъал, дар бораи ҳукми додгоҳ суол мекунем. Салом, оқои Мудаққиқ, оё ин афроди маҳкумшуда кистанд ва дар додгоҳ дар бораи сабаби ҳамла ба Малола Юсуфзайро чӣ гуна шарҳ доданд? Хуб, ин 10 нафар соли гузашта дар моҳи септембр аз тарафи мақомоти амниятии Покистон дастгир шуда буданд ва дар он вақт мақомоти ҳукуматӣ гуфта буд, ки инҳо марбути Таҳрики Толибони Покистон ҳастанд ва махсусан ба ҷиноҳи мулла Фазлуллоҳ, ки ҳоли як раҳбарии як бахши бузург аз толибо را ба عهده داره، مربوط به اونها هستند. از او وقت به این طرف اینها در حبس بودند و امروز یک محکمه خاصی که معمولا دوسیه های افراد مربوط به فعالیت های تروریستی دو فیصله میشه، به نام محکمه انسداد فعالیت های تروریستی، از طرف اونها با 25 سال حبس یا حبس ابد که مفهومش حبس ابد است در پاکستان، اونا محکوم شدند. و ولی این قرار اظهارات محکمه، اینها در طی یک ماه حق دارند که در محکمه عالی پاکستان برخلاف فیصله اپیل کنند. Баъди ҳодисаи ҳамла ба Малола, ки дар ҷаҳон маҳкумияти зиёде ба бор овард, таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба масъалаи хушунати духтарон ва мушкили дастрасии онҳо ба таҳсил дар Покистон зиёд шуд. Дар дохили Покистон оё баъди ин ҳодиса чизе дар масъалаи таҳсили духтарҳову амнияти онҳо дар мактабҳо тағйир ёфт? Хуб, яке ху дар манотиқи аз Покистон вақте ки амният дуруст нест, дар ӯ манотиқ таъсири зиёде нахоҳад дошт, аммо дар манотиқе ки нисбатан амн аст, дар унҷо ба духтарҳо ҷуръат мета ва дар манотиқе ки зиёд амн нест ҳам ба духтарҳо ҷуръат мета ки بروند به مکتب. ولی به شکل عمومی بعد از این مسئله، یعنی افکار مردم در مورد طالبا خیلی تغییر کرد بعد از این اتفاق حمله بر ملاله و بعد از این محکومیت ها، به خاطری که قبلا شاید تعدادی از مردم فکر میکرد که طالبا کارهایشان روی اصول اسلامی استوار است، اما وقتی دیدن که طالبا بر یک طفل کوچک و اون هم دختر حمله کردن، چون این آشکار است که اسلام با هر دو ای کار مخالف است، در ذهن مردم طالبا یک انعکاس بسیار بد پیدا کرد. مسئله دوم انعکاسی مسئله در مطبوعات بود. مطبوعات به سوی جهانی و همچنان به سوی منطقوی و داخلی یک نوع یک چرخش در نظر مطبوعات در نحوه انعکاس فعالیت‌های طالبا به وجود آمد، یعنی که بعد از این مطبوعات شدیدتر طالبا را نکوهش کردن و عمل اونا را محکوم کردن، تا اینکه قبل از این حمله یک نوع غیر مستقیم فعالیت‌های طالبا محکوم میشد و تعداد هم حتی طرفدار طالبا بودند. اما بعد از این حمله افکار عمومی در مطبوعات، یعنی نحوه کوریج عمومی در مطبوعات کاملا برخلاف طالبان تغییر کرد. Ташаккур. Муҳаммадамин Мудаққиқ, раиси бахши покистонии Радиои Озодӣ ё Радио Машъал, ба саволҳои мо посух дод.